салом бинандагони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи китобест ки ба тозагӣ аз нашр баромадааст. Китоб бо номи Тоҷикистон дар масири таърих, истиқлолият, дастовард ва дурнамо мебошад. Маҳз бо ҳамин хотир бо Субҳиддин Зиёев, мудири шуъбаи Шарқи Миёнаву наздики Институти омӯзиши масъалаҳои давлатҳои Осиё ва Аврупои Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон мехоҳем доир ба мазмун, мундариҷа ва муҳтавои ана ҳамин китоб бо шумо суҳбате дошта бошем. хуб, устод Субҳиддин Зиёев, ҳадаф аз навиштани ин китоб дар чист? ташаккур. китобе ки имрӯз мавриди баҳсу баррасии мо дар ин барнома мавриди баҳс қарор мегирад, ин китоб Тоҷикистон дар масири таърих, истиқлолият, дастовард ва дурнамо ном дорад. асли китоб ин аст ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири ҷамъбасти 30-солагии истиқлолияти кишвар аз тарафи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон як симпозиуми байналмилалӣ баргузор гардид ва дар ин симпозиум зиёда аз 130 олимони хориҷӣ ва зиёда аз 150 нафар маърузачиёни дохилӣ ширкат варзиданд ва дар мавзӯъҳои гуногун пиромони мавзӯъҳое ки инҷо баррасӣ гардидааст, баҳсу мунозира ва маърузаҳои гузоришҳои илмӣ ироа намуданд. китоб аз 2 ҷилд иборат аст, маҷмӯаи мақолаҳо аст ва аз 11 бахш иборат аст ки 11 бахш дар тақсим ба 2 китоб, яъне баробарӣ ҷудо шудааст, ки дар ин ҷо мо тамоми масъалаҳои муҳим ва масъалаҳои мубраме ки пиромони дастовардҳои даврони истиқлолият мавриди омӯзиш қарор гирифтанд, ин ҷо мо хостем дар ин китоб ҷо кунем. чӣ гунае ки гуфтем 11 бахши ин китоб аз сар мешавад аз нигоҳи нав ба таҳқиқи таърихи халқи тоҷик. яъне мо аслан дар ин маврид хостем пиромони тоҷику тоҷикшиносӣ ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷи кишвар ва Тоҷикистону тоҷикон аз нигоҳи муҳаққиқони хориҷи тоҷикшинос то чӣ андоза мавриди омӯзиш қарор гирифтааст, дар ин ҷо дар бахши якум яъне баррасӣ намоем. бахши дуюме ки дар ин ҷо дар китоб, дар ҷилди якуми китоб инҷо мо ҷой намудем, ин ҳам бошад ташаккул ва такмили заминаҳои ҳуқуқии таҳкими истиқлолияти давлатӣ ва давлатдории миллӣ номгузорӣ шудааст. устод Субҳиддин, шумо гуфте ки ин китоб аз нашр баромад. Бисёр хуб ки аз нашр баромад, вале лутфан гӯед ки ин китоб дар нашриёт дар кадом нашриёт аз нашр баромад ва оё ба тамоми он китобхонаҳои дохили ҷумҳурӣ оё ин китоб рафта расидааст, яъне дастраси оммаи мардум гардидааст? Солом бошед. бояд қайд намоем ки китобе ки инҷо ҳаст аз 1500 саҳифа дар 2 ҷилд иборат аст ва маводҳое ки дар ин ҷо ҳастанд на фақат таҳқиқоти олимони дохилии кишвари мо, балки таҳқиқоти олимони тоҷикшиноси хориҷӣ низ пиромони тамоми соҳаҳои муҳиме ки дар 30 соли истиқлолият ҳамчун соҳаҳои муваффақ, соҳаҳое ки барои зиндагии шоистаи мардум бахшида шудааст, ҷо гардидааст. инҷо муҳаққиқоне ки дар кори аслан симпозиумо иштирок карданд ва мақолаҳошон дар ин маҷмӯаҳои хеле бузург нашр гардид, олимони барҷастаи кишварҳои хориҷӣ аз дар кишварҳои Аврупо, дар Британияи Кабир, дар Олмон ва
инчунин дар Ҳолланд, Голландия ва дар Канада инчунин олимони зиёде аз кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил собиқ иттиҳоди шӯравӣ аз Ӯзбекистон, аз Қазоқистон, инчунин олимон аз кишвари ҳамсояи мо Афғонистон, яъне мавзӯъҳое ки пешниҳод намуданд пиромони ҳам ҳамкориҳои Тоҷикистон бо кишварҳои хориҷӣ, ҳам дастовардҳои Тоҷикистоне ки аз назари хориҷиён яъне мавриди таҳлил қарор дода шуда буданд. Бояд гуфт ки дар назди Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон як нашриёти бисёр бонуфуз бо номи Дониш фаъолият мекунад ва ин китоби мо дар ин нашриёт нашр гашт ва интишор шуд ва бояд инро зикр намоем ки интишорот ёки нашриёти Дониши назди Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар давоми ҳар сол зиёда аз 300 китоб интишор мекунад ва масалан соли 2021 олимони Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ доданд ва дар давоми 366 рӯз 366 китобҳои илмӣ таҳқиқотӣ интишор намуданд. бисёр хуб. Устод, шумо лутфан гӯед ки дар сурате ки симпозиум байналмилалӣ бо яъне таҳлилгарои хориҷӣ ҳам омаданд, оё нақша ҳаст ки ин китоб ба забонҳои дигар ҳам масалан забони русӣ, англисӣ аслан тарҷума шавад? ин китоб нигоҳ кунем, ин китоб на фақат ба забони тоҷикӣ аст, дар ин ҷо мақолаҳо ба забонҳои ҳам тоҷикӣ, ҳам англисӣ ва ҳам русӣ интишор шуданд. масалан баъзе муҳаққиқое ки дар хориҷӣ барои мо мақола ирсол намуданд ки ба забони англисӣ буд ё русӣ буд, мо ба ҳамон забони асли худи мақола онро дар ин маҷмӯа интишор намудем. Ташаккур. Аз шумо ташаккур мегӯям ва ташаккури зиёд аз шумо ҳам бинандагони гиромӣ. хотиррасон мекунем ки китоб зери назари президенти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон муҳтарам Фарҳод Раҳмӣ аз нашр баромадааст. Ташаккури зиёд.